бинандагони гиромӣ, хушомадед ба барномаи хабарии телевизиони Осиёи Марказӣ. Сархати муҳимтарин хабарҳои имрӯз. Наздикони президент ба манфиати Заид Саидов баёнот доданд. Як шаҳрванди Тоҷикистон дар роҳ ба Сурия дар Украин боздошт шудааст. Тоҷикистон барқро барои Қирғизистон арзон карданӣ нест. Рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Қирғизистон баргузор мешаванд. Дилшод Назаров қаҳрамони Осиё шуд. Гул Шералӣ ва Матлубхон Давлатов, собиқ мансабдорони баландпояи Тоҷикистон, дар мурофиаи судии Заид Саидов ба манфиати соҳибкор ва сиёсатмадори зиндонии тоҷик шоҳидӣ доданд. Исҳоқ Табаров, ҳимоятгари ҳуқуқи Заид Саидов, ба Азия Плюс дар ин робита иттилоъ дод, ки Гул Шералӣ ва Матлубхон Давлатов ба ҳимояи манфиатҳои соҳибкор баёнот дода, аз ҷумла Гул Шералӣ изҳор намудааст, ки хусусигардонии корхонаҳои Тоҷиказод ва Гулистон дар доираи қонун бо қарори ҳукумат сурат гирифтааст. Собиқ вазири энергетика ва саноат ҳамчунин қайд кард, ки зимни дар мансаби вазири саноат қарор доштанаш Заид Саидов ҳеҷ фоидаи шахсие надошт ва ба ҷараёни хусусигардонӣ таъсир расонида наметавонист, гуфт Табаров. Ба қавли ҳимоягар, Матлубхон Давлатов ҳам изҳор кардааст, ки ба хусусигардонии ошхонаи вазорати саноат низ Заид Саидов ҳеҷ муносибате надорад, зеро баъди қабули қарори хусусигардонии ин иншоот ба вазифаи вазири саноат таъин шудааст. Ба гуфтаи Давлатов, ин қарорро тамоман шахси дигар қабул кардааст. Вале Табаров мушаххасан нагуфт, ки дар бораи кадом шахс сухан меравад. Ёдрас мекунем, ки соҳибкор Заид Саидов 19 майи соли 2013 баъди бозгашт аз сафари хидматӣ аз Фаронса дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе боздошт шуд. Санаи 25 декабри соли 2013 суди олии Тоҷикистон тоҷир ва собиқ вазири саноати кишвар Заид Саидовро ба 26 соли зиндон бо мусодираи амвол маҳкум намуд. ӯ дар содир намудани ҷиноятҳои таҷовуз ба номус, серзанӣ, қаллобӣ ва ришваситонӣ муттаҳам дониста шуд. хадамоти амнияти Украин мегӯяд 5 шаҳрванди хориҷӣ бо шумули як табаи Тоҷикистонро, ки қасди ба Сурия рафтанро доштанд, боздошт кардааст. 4 нафари дигар шаҳрвандони Русия, Қазоқистон ва Узбекистон буданд. Ба иттилои хадамоти амнияти Украин, ин афрод қасд доштанд тавассути марзи Туркия худро ба Сурияву Ироқ бизананд ва бо гурӯҳи давлати исломӣ дар Сурияву Ироқ бипайванданд. расонаҳои хабарӣ мегӯянд, ин 5 шаҳрванди хориҷӣ рӯзи 3 июн дар пайи як амалиёти хадамоти амнияти Украин дастгир шуданд. дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси Кумитаи кор оид ба дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон конфронси дурӯзаи байналмилалии илмӣ дар мавзӯи масеҳия ва ислом ҷараён дорад. намояндагони сафоратҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон ва пешвоёни дини масеҳӣ ва ислом, ташкилоту мақомоти дахлдор дар ин чорабинӣ ширкат варзида, фикру ақидаҳои худро баён доштанд. конфронс имрӯз ба кори худ анҷом мебахшад. дар робита ба масъалаи гуфтушунидҳо миёни Қирғизистону Тоҷикистон оид ба интиқоли барқ аз Тоҷикистон ба ин кишвар, дар мавсими тобистон муовини вазири энергетика ва саноати Қирғизистон Нурлан Содиқов гуфтааст, ҷонибҳо ҳоло аз рӯи ҳаҷму арзиши барқ ба созиши ягона нарасидаанд. Нашрияи Вечерни Бишкек менависад, муовини вазир иброз доштааст, ки дар ин масъала гуфтушунидҳо идома дошта, онҳо ният доранд, ки ҳамин моҳ қарордод бо Тоҷикистонро дар ин хусус ба имзо расонанд. Нурлан Содиқов гуфтааст, бо назардошти идомаи гуфтушунидҳо ба ифшои тафсилоти он дар бораи нархи барқ ҳуқуқ надорам ва ин рақамҳо ҳоло дар ҳеҷ ҷое ҳам сабт нашудаанд. нисбат ба соли гузашта Тоҷикистон нархи баландгареро талаб дорад, Қирғизистон бошад ба афзоиши ҳаҷми интиқоли нерӯи барқ аз Тоҷикистон омода аст. ҳамзамон рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон аз 7 то 14 июни соли ҷорӣ дар Қирғизистон баргузор мегарданд. ба ин муносибат як ҳайати 40 нафара таҳти раёсати Ибодулло Машрабов, муовини аввали вазири фарҳанги Тоҷикистон, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон ба Бишкек сафар мекунанд. ба иттилои Нозигул Омурзоқова, корманди масъули вазорати фарҳанги Қирғизистон, ҳайати ҳунарии Тоҷикистон 5 рӯз бо сокинони Бишкек ва ноҳияҳои вилояти Ҷӯй мулоқотҳо намуда ва 2 консерт намоиш хоҳад дод. طبق نقشه شام 8 июн در فیلارمونیای دولتی قرقیزستان مراسم افتتاح رسمی روزهای فرهنگی تاجیکستان صورت میگیرد.
фардои он рӯз дар Бишкек маросими кушоиши намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ, суратҳо ва рӯзи синамои тоҷик оғоз мегирад. гурӯҳи ҳунарӣ бо меҳмонии сокинони шаҳри Қарабалта дар вилояти Ҷӯй консерт барпо мекунанд. ба гурӯҳи ҳунарӣ Раҳматулло Ҳошимов, ҳофизи халқии Тоҷикистон, Шӯҳрат Сайнаков, ҳунарманди ансамбли Фалак, Тахмина Ниёзов, ҷоизадори барномаҳои байналмилалӣ, Хайри Ватан ва ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон ва дигарон шомиланд. хабарҳои хуш аз варзиш. дар мусобиқаи чемпионати Осиё ки имрӯзҳо дар шаҳри Ухани, Чин ҷараён дорад, гурзандози маъруфи тоҷик Дилшод Назаров бо натиҷаи 77,68 метр маротибаи сеюм қаҳрамони Осиё шуд. қабл аз оғози мусобиқа низ сомонаи расмии Федератсияи варзиши сабуки Осиё варзишгари тоҷикро яке аз довталабони асосӣ мешуморид. рақибони асосиаш қаҳрамони ҷаҳон миёни наврасон Ашраф Амгад Алсайфи Қатар, Ван Шиҷру Чин ва Қавим Мусавви Эрон номбар шуда буданд. солҳои 2009 ва 2013 низ Дилшод Назаров ба гирифтани унвони қаҳрамони Осиё оид ба гурзандозӣ дастёб гардида буд. қобили зикр аст ки Дилшод Назаров нахустин варзишгари Тоҷикистон аст ки ба ҳуқуқи иштирок дар бозиҳои Олимпиада 2016 дар Рио де Жанейрои Бразилия даст ёфт. рӯзи 25 майи соли равон ӯ дар мусобиқаи анъанавии ҷаҳонии силсилаи Гран-при Остава Голден Спайк дар Чехия ширкат варзида ба натиҷаи дуюм дар ҷаҳон ноил гардид. пагоҳ рӯзи 6 июн дар шаҳри Москави, Русия, рӯзи намоиши ош баргузор мегардад, ки дар он ҷо ошпазони машҳури шарқӣ аз ҷумла ошпазони Озарбойҷон, Афғонистон, Эрон, Тоҷикистон ва Узбекистон ширкат хоҳанд кард. гузориши муфассали ин мусобиқаро рӯзи душанбе дар барномаи имрӯз тамошо кунед. бинандагони азиз, чунин буданд бархе аз муҳимтарин хабарҳои рӯз. бароятон истироҳати бо фароғат тамонно дорем. худоҳофиз.